раёсати корҳои дохилии хатлон шумори ришҳои тарошида ва сатрҳои баршидаашро эълон кард дар нишасти хабарӣ раёсати корҳои дохилии хатлон бо сухан аз мубориза бар зидди либосҳои барои мардуми тоҷик бегона рафт ин мақом эълон карданд ки соли гузашта риши 2у з88 шаҳрвандро ба тартиб даровардааст ва 773е зан аз пӯшидани сатр даст кашидаанд ин мақом ҳамчунин эълон кард ки соли гузашта дар ҳудуди вилояти хатлон 62 дукони сатрфурӯширо бастааст ملیسه های خطلان اعلان کردند که سال آینده هم مبارزه بر ضد لباس های برای مردم تاجیک بگونه و نمودی ظاهری آنها نه تنها مبارزه را ادامه می دهند بلکه آن را قوی تر خواهند کرد به جای لباس های بگونه آنها نیت دارند پوشیدن لباس های ملی را ترغیب کنند اما نگفتند که این ترغیب به کدام راه صورت خواهد گرفت یکی از دستاوردهایی که ملیسه های خطلان به آن این بوده است که 89 زنی سرپوش را با اتهام فاحشه گری بازداشت کرده اند. баҳром шарифзода намояндаи ин мақом ки ба хабарнигорон суҳбат мекард бо суоли хабарнигор ки шумораи занҳои аз сатр дасткашидаро чӣ гуна муайян кардааст гуфт онҳо аз ҳукуматҳои маҳаллӣ раисони ҷамоатҳо ва милисаҳои минтақавӣ таҳлилҳое доранд ки исбот мекунад ки даҳҳо зан тарки сатр кардааст қаблан мақомоти милиса маъракаи риштаро шива сатркашро рад карда онҳоеро ки аз онҳо гузориш медоданд туҳматгар мехонданд ҳолатҳои зиёде низ ҷой доштанд ки шаҳрвандон аксҳои қабл аз риштарошӣ ва баъди онро дар шабакаҳои иҷтимоӣ мегузоштанду эълон мекарданд ки риши онҳо аз тарафи милисаҳо тарошида шудааст аммо вазорати корҳои дохилӣ ин ахборро такзиб мекард худи онҳое ки аксҳояшонро баъди зиёрати милисахона ба номш мегузоштанд зери таъқиби милисаҳо қарор мегирифтанд аммо инак мақомоти раёсати корҳои дохилии вилояти хатлон ҷой доштани ин маъракаро расман тасдиқ карданд тоҷикистон ва чин дар робита ба роҳандозии хатсайри мустақими ҳавоӣ миёни душанбе пекин ба мувофиқа расидаанд дар ин бора чанд сайою роҳбари ширкати алиансии туристии шинҷон рӯзи ҳ январ дар душанбе хабар дода афзуд парвози аввалин дар ин самт рӯзи 2 феврали соли равон сурат хоҳад гирифт ба иттилои манбаъ ин парвоз ки боринахуст сурат мегирад тавассути ширкати ҳавоии тоҷик эйр ва алианси туристии шинҷони чин анҷом хоҳад шуд парвоз дар самти душанбе пекин душанбе ҳафтаи 1я бо рӯзи душанбе соати 1700 амалӣ гардида парвоз 5 соату 30 дақиқа идома меёбад чан сиою афзуд ҳавопаймо соати 15 бо вақти пекин фуруд омада соати с00 дубора ба самти душанбе парвоз мекунад пешниҳоди пешвои занони исломӣ эълон кардани ҳамсари эмомалӣ раҳмон тамаллуқ ё самимият холбозор шарипов коршиноси масоили динӣ ки бо тахаллуси абдуллоҳи муҳаққиқ фаъолият мекунад пешниҳод кардааст азиза мо ҳамсари раиси ҷумҳурии тоҷикистон пешвои занони исломӣ эълон карда шавад холбозор шарипов худро коршинос номида навиштааст банда низ назар андеша ва пешниҳодоти хешро ҳамчун як коршиноси динӣ оид ба масъалаи мазкур умраи раиси ҷумҳур манзури азизон месозам ӯ пас аз таърифу тавсифи зиёди раиси ҷумҳур навиштааст апаи азиза мо ҳамсари президент эмомалӣ раҳмон нахустин зани мусалмони тоҷик аст ки бо духтаронаш чун озода дар дохили каъбатуллоҳ намоз гузориданд ва аз баракати ин макони муқаддаси исломӣ мушарраф гаштанд то ин замон даҳо модарон ва бунвони тоҷик ба зиёрати ҳаҷҷ рафта аммо онҳоан дар дохили каъба ворид нагашта буданд ин коршинос пешниҳод кардааст сазовор аст ки апаи азизамо ҳамсари президент эмомалӣ раҳмонро пешвои занони исломӣ дар тоҷикистон эълон ва эҳтиром намоем ба хотире ки ӯ нахустин зани мусалмони тоҷик аст ки аз осиёи миёна дар дохили ҳуҷраи каъбатуллоҳ намоз гузоридааст хуш ба ҳолу ба ҷони ӯ ва хушу ба миллати тоҷик ки паи азизамо парвардаи хоку оби тоҷикистон аст абдуллои муҳаққиқ дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо алфези қабеҳ ва таҳқиру таҳвину лаънат ба салафия ва онҳое ки ба ӯ вориди баҳс мешаванд шӯҳрат ёфтааст دایربک اورونبکوف یکی از روزنامه‌نگاری قرغیز رئیس جمهور قرقیزستان را برای تحقیر به دادگاه کشیده است تحقیر شدن خود را روزنامه‌نگار به سخن رئیس جمهور نسبت می‌دهد که در نشست مطبوعاتی 27 دکبر صدا داده است آن زمان المازبک اتنبایف رئیس جمهور قرقیزستان گفته بود وقتی مرا دشمن ملت نامیدن و دارم در سه ماه پژمورده شد من چنین می‌حسابم که اگر شما می‌خواهید در کشوری آزاد زندگی کنید باید همه برای سخن‌هایشان پاسخ گویند کار روزنامه نگار آوردن واقعیت است اگر اورونبگ سپورش کسی را اجرا میکرد بگذار آن سپورشگر جریمه را پردازد قبلا دادگاه اورونبکوف را به تحقیر رئیس جمهور گناهگار دانسته قرار صادر نموده بود که اورونبکوف باید برای رئیس جمهور دو میلیون سام چیز بیشتر از 33 هزار دلاری آمریکایی برای رسانیدنی آسیب اخلاقی بپردازد آسیب اخلاقی برای رئیس جمهور این بوده است که روزنامه او را در های قومی همدست دانسته است аммо дайрбек орунбеков аз раисҷумҳур ҳамаги яксом якни сенти амрикоӣ талаб дорад рӯзи 18 январ додгоҳи ноҳияи перомайски шаҳри бишкек аризаи шикояти ӯро қабул кардааст ва қарор аст онро 28 январ баррасӣ намояд орунбеков чунин меҳисобад ки раисҷумҳур бо гуфтани суханҳои аз воқеият дур ва истифодаи иборати ҷиноӣ ӯро таҳқир намудааст ин аввалин ҳолати ба додгоҳ кашидани раис ҷумҳури қирғизистон давоми як ҳафта нест ҳамагӣ шаш рӯз қабл ҳуқуқшинос нурбек туктакунов ҳам атанбаевро ба туҳмат муттаҳам намуда ба додгоҳ аз болои ӯ шикоят бурда буд туктакуновро ҳам раис ҷумҳури қирғиз бо иҷро кардани супориш муттаҳам карда буд ин ҳуқуқшинос гуфтааст ба додгоҳ кашидани раис ҷумҳур мехоҳад садои шаҳрвандияшро ба ӯ бирасонад аз воқеият дар ҷомеа раиси ҷумҳур хабар надорад бинобар ин ба андешаи ман ӯ қарорҳои нодуруст қабул мекунад бо ин сабаб ман мехоҳам ба ӯ садоямро бирасонам ки ӯ худо ё хон нест балки як инсони оддӣ аст гуфта буд токтакунов аммо то ҳанӯз нисбати раис ҷумҳури тоҷикистон ҳеҷ ҳодисаи шикоят бурдани шаҳрванде чӣ рӯзноманигор ё ҳуқуқшинос ва ё як шаҳрванди оддӣ мушоҳида нашудааст дар ҳоле ки раис ҷумҳури тоҷикистон ҳар озодгӯё мухолиферо ба доштани хоҷагони хориҷӣ муттаҳам мекунад бористарин намунаи таҳқир аз ҷониби эмомалии раҳмон ба шаҳрвандон суханони машҳури уст ки дар вохӯрӣ бо ҷавонон гуфта буд онҳое ки сатр мепӯшанд саводи кофӣ надоранд ва худашонро намешиносанд ва намедонанд ки чӣ кор мекунанд имрӯз дар ҷопон кӯҳандсолтарин сокини сайёра ясутаро коиде дар синни 2солагӣ аз олам даргузашт ин марди дароз умр 1с марти соли 193 дар шаҳри суругаи мусофоти фукуӣ таваллуд шуда буд сокинони ҷопон аз нигоҳи дарузумурӣ дар ҷаҳон яке аз мақомҳои баландтаринро касб намудаанд ин нишондод барои мардон ҳаштод д панҷ сол ва барои занон ҳаштод шаш с ҳаштодсе солро ташкил медиҳад мувофиқи маълумоти омор соли гузашта теъдоди сокинони синнашон беш аз ҳаштод солаи ҷопон бори нахуст дар таърихи миллат беш аз даҳ мллин нафарро ташкил дод дар ҷопон сокинони синнашон аз 65 боло 348 мллин нафарро ташкил дода 267 фози тамоми аҳолии ҷопон ба онҳо рост меояд ки дар тамоми таърихи кишвар рекорд ба шумор меравад мувофиқи арзёбии мутахассисон дар сурати давом ёфтани тамоюли ҳозира то соли 20040 барои сокинони синнашон аз 65 боло беш аз 36 фози аҳолии кишварро ташкил хоҳанд кард фараҷуллоҳи силаҳшӯр коргардони маъруфи эронӣ таҳиягари сериёли машҳури юсуф пайғамбар дар бемористон бистарӣ шудааст басир силаҳшӯр писари фараҷуллои силаҳшӯр ба пойгоҳи хабарии форс хабар дода гуфтааст падарам рӯзи чаҳоршанбеои гузашта бо далели ваҳомати ҳолашон дар бемористони бақиятуллоҳи теҳрон дар бахши мурақабатҳои вижа бистарӣ шуданд аммо писари коргардони маъруф бо сипос аз лутфи парвардигор гуфтааст ки тайи рӯзҳои ахир ва пас аз бистари шудан бо дуои хайри мардум ҳолашон рӯба беҳбудӣ овард тибқи манбаъ фараҷуллои силаҳшур муддатест ки аз бемории саратон ранҷ мебарад ву то ин замон дар манзили худ бистарӣ будааст вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии исломии афғонистон салоҳуддин раббонӣ аз тамоми қумандонҳои ҷунбиши толибон даъват кард ки бо ҳукумати марказӣ сари мизи музокирот нишинанд дар ин бора хабаргузории пажвок бо такя ба изҳороти вазорати корҳои хориҷии афғонистон хабар медиҳад панҷ сарбози легиони хориҷии фаронса бар асари тарма дар қисмати фаронсавии кӯҳҳои алт ба ҳалокат расиданд тарма рӯзи ҳаждау январ дар ҳоле рӯй дод ки панҷоҳу як низомӣ дар минтақаи валф рюжсе тамрин мекарданд дар ин офати табиӣ шаш нафари дигар маҷрӯҳ шудаанд бино ба изҳороти полис ки рӯзи 19здаи январ нашр шуд ҳангоми тармафарои низомиён берун аз ҷои муқарраршуда лижатозӣ мекарданд дар ҷои ҳодиса амалиёти наҷот идома дорад ҳувияти кушташудагон ва легиони хориҷӣ алҳол маълум нест ихтирои деги инноватсионии тоҷикӣ латиф азизов як ихтироъгари тоҷикдегеро ихтироъ кардааст ки барқро то 30физ сарфа мекунад ӯ мегӯяд андешаи сохтани як деги индексиони ҳанӯз да сол қабл пайдо шудааст аммо танҳо ин замон он ба пуррагӣ такмил шуда ба истеҳсоли он шуруъ намуданд اختراکار می گوید دلی دگش یک اندوکاتر است که به آن نصب شده است و قوای برق را به گرمی تبدیل داده به دگ می دهد. بهره بری این دگ 90 درصد گفته می شود در حالی که نوترین آشدان های برقی 60-70 درصد بهره بری دارند. تمام گرمی در این دگ برای پختن تعام صرف می شود اما در آشدان معمولی برقی 30-40 درصد گرمی به بیرون می رود. این دگ نه تنها برق را صرف می کند بلکه وقت پختن تعام هم در آن خیلی کم شده است. ин дег дорои дастгоҳҳои танзими ҳарорат ҳам ҳаст ки ба таври автоматӣ ҳарорати дохили дегро танзим мекунад истеҳсоли ин дег аллакай шуруъ шудааст аммо алон ба сабаби бузург будани ҳаҷми он харидоронаш танҳо ошхонаву тарабхонаҳо ҳастанд латиф азизов ният дорад истеҳсоли дегҳои кӯчак барои соҳибзанҳоро ҳам ба роҳ монад